расонидани кӯмакҳои моддӣ ба табақаи ниёзманди ҷомеа дар арафаи иду ҷашнҳо ҳамчун анъанаи нек ва хислатҳои ҳамидаи инсонӣ маъмул гардидааст. дар пайравӣ аз ин амали неку наҷиб ва бо нишони пуштибонӣ аз сиёсати иҷтимоӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва пайравӣ аз иқдомҳои наҷиби раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ узви ҳизби халқии демократии тоҷикистон, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил соҳибкор маҳмудҷон муродов иқдоми навбатии хайрхоҳона амалӣ намуда ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба 1045 нафар кормандони соҳаи тиб, омӯзгорон, ятимону барҷомондагон ва дигар оилаҳои ниёзманди ноҳияи Шоҳмансур кӯмак намуд. кӯмакҳои мазкур аз маводи ниёзи аввалия аз қабили гӯшту равған, орду биринҷ, шакар, макарон ва ширинӣ иборат буда бо иштироки бевоситаи соҳибкор дастраси сокинон гардонида шуд. аз ин кӯмакҳо аз ҷумла 500 нафар афроди якаву танҳо, маъюбони гурӯҳҳои 1, 2 ва 3, 45 оилаи ниёзманд аз кӯчаҳои аҳмади дониш ва восифии ноҳияи Шоҳмансур, 76 оилаи кормандони хизматчиёни ҳарбӣ, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, 145 нафар кормандони муассисаи давлатии махсус гардонидашудаи нақлиёти раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, 122 нафар омӯзгорону кормандони бахши хоҷагии муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Душанбе, 43 нафар омӯзгорону кормандони муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии мактаби интернати рақами 3 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе, 55 нафар омӯзгорони муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии асосии мактаби интернати рақами 2 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе ва 56 нафар омӯзгорону кормандони хонаи кӯдакони рақами 1 барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Душанбе баҳраманд гаштанд. аснои супоридани кӯмак соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов таъкид намуд, ки мо соҳибкорон ҳамеша аз сиёсати созандаи иҷтимоии давлату ҳукумати Тоҷикистон ва пешвои муаззами миллат пуштибонӣ карда барои пешрафту ободонии кишвар ва дастгирии табақаҳои ниёзманди ҷомеа иқдом менамоем. зеро ҳамаи муваффақиятҳои тиҷоратии соҳибкорон дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе ба даст омадааст. номбурда дар идома афзуд, ки бахусус кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ дар ба камолрасонии насли ояндасози кишвар ва ҳифзи солимии аҳолӣ нақши калидӣ доранд. зеро агар омӯзгор масъулияти таълиму тарбияи ҷавонону наврасонро бар дӯш гирад, пас табибон ба табобату ҳифзи солимии аҳолӣ камар баста, махсусан дар шароити вазъини вобаста ба пандемияи COVID-19 дар сафи пеши мубориза қарор гирифтанд, ки ин ҳама хизматҳои шоёни онҳо фаромӯш ношуда нест. дар ин рӯз вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов бо нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба саҳм ва хизматҳои шоёни хизматчиёни ҳарбӣ, ки имрӯзҳо алайҳи ҳама гуна хатарҳои замони муосир сина сипар карда дар сафҳои артиши миллӣ адои қарзи пуршарафи шаҳрвандӣ намуда истодаанд, барои 700 нафар афсарону сарбозони қисми низомии 02615 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон хонии дона орост. ҳангоми суҳбат бо ин хизматчиёни ҳарбӣ таъкид гардид, ки дар шароити мураккабу душвори муосир масъулияти ҳифзи марзу буми муқаддас бешубҳа рӯи шонаҳои тавонои ҳар як хизматчии ҳарбӣ вогузор гардидааст. масъулиятшиносии хизматчиёни ҳарбӣ аст, ки ҳоло сарҳади давлатӣ ҳифз гардидаву суботу оромии сартосарӣ таъмин мебошад. طول 4 ماه است که در قسم حربی 92615 ستاد گنرالی وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان خدمت خود را پیش برده ایستادم و چه خیلی که امروز با ما و شما معلوم است خدمت در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان خیلی هم خوب براه مانده شده است. از راهبریت از اون شخصانی که کمک میکنن و دستگیری میکنن میفخریم میبولیم. امروز ما با ما سربازان میباید که وطن خود رو ملت خود رو دوست داریم، زیرا جناب عالی سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ضمن همه برآمدهای خویش ابراز میکنند که آینده دولت و ملت تاجیکستان در دست محض ما جوانان میباشد. پس ما آینده ساز این دولت باشیم. جوانان چرا امروز دولت خود رو حمایت نکنیم؟ چرا آمده امروز به صف قواهای مسلح خویش خدمت نکنیم؟ پس ما دانسته باشیم اگر ما امروز آمده این مرز و بوم خویش رو حمایت و حفظ نکنیم، از یگان دولت و ملت آمده این مرز بوم ما رو حمایت نمیکنند. қобили зикр аст, ки дар воқеъ чунин амалҳои нек ва ҳамидаи инсонӣ дар мисоли иқдомҳои хайрхонаи соҳибкор Маҳмудҷон Муродов шоистаи дастгирию пайравӣ буда ҳар як афроди савобҷӯ метавонад бо ин роҳ дар беҳбудии сатҳи зиндагии дигар ҳамватанон саҳми муайяне гузорад.